салом алейкум дӯстони азиз, инак бо Самандарҷон тасмим гирифтем ки як барномаи ҷолиб пешкаши шумо гардонем. Номи барнома мешиносӣ ё не. Инак мо бо Самандарҷон дар дуруни шаҳр гашту гузор мекунем ва ай мардум мепурсем чӣ қадар ҳунармандора мешиносанд ё не. бале пас меравем. ассалому алейкум тағоҷон. саломати худ. рамазон муборак шавад. ҳамин мо як барнома бурдесем тағоҷоно. мақсад барномаи мо мешиносӣ ё ки не. шумо ҳунармандои тоҷика тамошо мекунед, гӯш мекунед. мешиносен а? мақсад сурудҳои тоҷикӣ гӯш мекунед. наимҷони сайдалиро мешиносен? мешиносен. бо кадом сурудҳош мешиносен? яке ростгап ҳамиша гуфта наметавонам. ҳамиша неки гуфта намешавад. агар яке шумо бинед мешиносен? ҳамун наимҷони сайдалӣ агар бинед мешиносен шумо? агар шинавидаги ҳастен? салому алейкум. мубораки бошед, саломат бошед. барои ки яке писарои мо ранги ҳамин каса. вақте ки нигаҳ мекунем, бовар ки ҳаёҷон мебарем, лаҳзат мебарем ки чинит фарзанд дорем, чин мисол. беҳтарин. худованд ҳамеша бошед. барори кор, шоишкор, фазил баракат. ин бародаро мепурсем рафтем. салому алейкум. салому алейкум бародари азиз, инак шуморо як лаҳза боша вақтро мегирем агар шумо розӣ бошед. ҳамин як барнома гирифтем мешиносӣ ё не. мо шуморо як савол метем. ҳамин ҳунармандоро мешиносед на? сурудҳоро гӯш мекунед, сурудҳои тоҷикӣ. наимҷони сайдалиро шумо мешиносед ё ки не? бо кадом суруд? ана диди мешинохтам. бо ту мегӣ намешиносам. амра мегуфта ки шумо ба кадом суруд ҳамун шахса мешиносед? бо суруди модар ғарибӣ. кам як сурудаш камтар маъқул нашид. барои чӣ яке хе маъқул нашид шуморо? я байди чӣ дора кун? кадом? чабргади лабргади мин чӣ? вай акаҷон, ака хай ҳамин хе байди тезгӯяк мегӯянд ура. агар яке ҳозир ҳамин маодо ҳамун наимҷони сайдалӣ дар ҷои ма биёям, шумо бибинед ҳамонро чӣ гуфта метавонед? яъне ягон гуфтанӣ доред? ака мегӯм ки ҳамин байди нитои бад омада. рамазоно муборак шава. акаҷоно мо як савол доштем барномаи мо мешиносӣ ё ки не? мақсад шумо ҳунармандоро мешиносед? ҳунарманд хайз ташаккури зиёд. акаҷон мо як савол доштем ки ҳамин ҳунармандо мақсад сурудҳои тоҷикӣ гӯш мекунед. мақсад наимҷони сайдалиро мешиносед? мешиносем. ба кадом сурудаш ҳамонро мешиносед шумо? ҳамаи сурудош. агар мақсад сурудҳои ғарибӣ мехона, сурудҳои модар мехона. агар шумо ҳамонро бинед мешиносед ё ки не? мешиносед. агар мисол шумо гуфта метавонед шумо мухлис ҳамон марда ҳастен ё не? ака сахвада гиҷой? ин сай. салому алейкум ака. салому алейкум. як лаҳза шумо вақт бигирем ака. ака барномаи чӣ нест? акаҷон мо барнома дорем. ака бахш ки лаҳза вақтро мегирем. ҳамин санъаткорро шумо тамошо мекунед? чора? санъаткори тоҷика. сурудҳои тоҷикӣ тамошо гӯш мекунед охе? наимҷони сайдалиро шумо мешиносед? наимҷон сайдалиро? кадом сурудша бисота? гӯш кардагим қабулгӯи сидқан дӯст бидорем ака. хеле ака мақсад дӯстдорӣ, мақсад гӯш мекунену дӯст ака намедорӣ на амхе? зинда бош ака. яке ҳозир ҳамин наимҷони сайдалӣ ай пештон бигзара мақсад а? яке наимҷони сайдалӣ биё шумо ҳамин гапа гуфта метавонед ки мақсад мо сурудҳота гӯш мекунем, дӯст намедорем. хай ака ба хотири байдои модар мехона беҳад чи айда. ба ҳамн хотириш ака. барои модар не ки бояд мо ҳатман гӯш кунем. беҳтарин. агар биё шумо мегӯед ки хай мо шуморо дӯст намедорем. не ягон мисол чишана дорем мо. салому алейкум бародари азиз, номи шумо? وعلیکم السلام. نوعی ما سالدات. سالدات. هی بچه این خیلی نام نامونده گیان. نه ایام اول. سالدات.
калонтаро мондаген солдат. Солдат. Беҳтарин. Яъне ки бародари азиз мо як барнома бурдесем бо номи мешиносӣ ё ки не. Аҳа. Агар иҷозат бошад савола битем. Бале, марҳамат. Шумо сарояндаҳои тоҷика мешиносед? Албатта. Сурудҳоашонро гӯш мекунед? Бале. Беҳтарин, яъне ки шумо сарояндаҳоро мешиносед. Бале. Шумо Наимҷони Сайдалиро мешиносед? Бале. Кадом сурудҳоша шумо гӯш кардаген? Ман сурудҳои модарша бисёр назм мебинам. Модар. Дар бораи модар. Дар бораи ғарибӣ чӣ? барои ғарибиам беҳтарин мехонам. шумо ягон суруди ғарибиша гуфта метавонед? махсуси агар ки мисол сидқан агар мухлис бошен. не агар ман чӣ хел бугум сидқан мухлис нестам, мисол маъқуле овозошон. рост гап шаб бугум ман гӯш мекунам, хеле ба хотиримнам мемонам байдош. Агар яке акай солдат, агар яке ҳоз Наимҷони Сайдалӣ пешному биёя, мақсад хатиш ягон сурати хотиравӣ ё ки салом мекунен ё ки не? Чӣ бане яй? Агар биёя мекунен? Ваям бандаи Худоя чӣ бане? Яъне мухлис. Ман мухлиси ашади шумо. Салом алейкум ака. Ассалому алейкум. Наимҷони Сайдалӣ. Ака. рӯзи худоро бин. Сози назди тенҷи. Мубораки Рамазон хай. Рӯзадори рӯзахриш хеле. рӯзадор албат. Хай худо рӯза намозата қабул гардона, худо баракат азо кунад. Падар модаратам дуруста, худо ба қуллаҳои баланд бирасонад. Худованд кадом сурудои нав ба нав эҷод кунед. Аллоҳ. Мо мухлиси ашади шумо. Салом алейкум бародари азиз, бахшиш ки вақтона гирифтем. Номи шумо? Абдуҳаким. Абдуҳаким, зинда бошед акаҷон. Моҳи шарифи Рамазон боз ҳам як бор дига муборак шава. Бародари азиз, дар барномаи оё мешиносен ё ки не? шумо иштирок кардесен, мақсад шумо сарояндаҳои тоҷика, ҳунармандои тоҷика мешиносен ё ки не? бале. яъне филмҳошона тамошо кардаген, сурудҳошона гӯш кардаген. Шумо Одина Ҳошима мешиносен? мешиносен. беҳтарин. шумо Наимҷони Сайдалиро мешиносен? бале. мешиносен. Сурудҳоша гӯш кардаген? каму беш. агар яке бибинеша, хеле бибинеша мешиносенша? хатиш сурат мегирен? Салом алейкум ака. Чашкомсиз акаҷон. салом алейкум. созем бачо биё салом алейкум охи абача мо авлава нестем охи хати авлава медем салом мекунем хадимо салом мекунем чӣ гапа ҳами агар фуратона дар як барнома иштирок кунем мақсад як савол ҷавобаи ҳунарманда мешиносем яъне ҳофиза бозӣ мекунем биё агар неҷа. Салом алейкум бародари азиз, хуш омадем ба барномаи мешиносӣ ё не? Салом алейкум. номи шумо? Бобо. бобоҷон. номи шумо? Абдулазиз. шумо сарояндаҳои тоҷика яъне сурудҳоашонро гӯш мекунед ё ки не? бале. шумо Наимҷони Сайдалиро мешиносед? бале мешиносем. шумо чӣ? гап нест. бо кадом сурудҳош, бо кадом нағмаҳош, бо кадом чеҳра ӯро мешиносед? бо сурудҳои шуху дилорааш хеле мешиносем. яъне бо сурудҳои чӣ? ғамгинаш. яъне суруди чӣ хеле? аксараш намедонам, аксарата ғамгинаш. аксарата дар васли чӣ мехонанд? дар васли модар. модар ғарибӣ. Ғарибӣ, модар ғарибӣ. Наимҷони Сайдалӣ ҳозир пеши шумо биёя, яъне шумо хатиш сурат мегиред, мешиносед ки бибинед шаҳр пеш? албатта чӣ хатиш сурат мегиред? чӣ бане. беҳтарин. яъне мухлисен шумо? мухлиси ашади Наимҷони Сайдалӣ. ассалому алейкум. бародари азиз, моҳи шарифи Рамазон муборак шавад. бародари азиз, мо як барнома пеш бурдесем, мешиносӣ ё ки не? агар шумо иҷозат бидем, мо барномаро пеш барем. шумо ҳунармандои тоҷика, яъне сарояндаҳои тоҷика мешиносед ё ки не? сурудҳоашонро гӯш кардаген? сурудҳои тоҷикӣ гӯш мекунед ака? шумо Наимҷони Сайдалиро мешиносед? мешиносед. ба кадом сурудҳо мешиносед? аламовар, яъне ғамгинӣ, яъне модар. агар яке биёя қати шумо сурат гирад, сурат мегиред? Ака. Сабар ака. салом алейкум акаҷон. Рамазон муборак шавад. агар шумо розӣ бошед, мақсад вақт дошта бошед, як савол битебитонам. як саволи оддӣ ака, яъни номи барномаи мо мешиносӣ ё ки не? мақсад шумо ҳунармандои тоҷика мешиносед? ягонча мешиносед. мақсад сурудҳои тоҷикӣ гӯш мекунед? гоҳ-гоҳе. мақсад Наимҷони Сайдалиро мешиносед? шинидагим. Наимҷони Сайдалӣ. кадом сурудҳоша шумо гӯш кардаген? рости гап намедонам. агар яке бинеша мешиносед шумо?
фаҳмо ҳамеша хел ки мисол тамошо мекунӣ лекин дабай диско канкаме ғалат ҳа агар бина нам намешносен ша ба худо намедонам. такси хиранда кҷака Ина салом алейкум ака мақсад ки мешноси ё ки не мақсад ами ҳунармандора мешноси ака ҳофизора гӯш кардаген тоҷикора о мақсад ин ҳамин қад савола шумо мешносен ё ки не салом алейкум бародари азиз бахшиш дар барои шиштем хафа кардем та зинда боши акаҷон мо як савол доштем як савол ки мешноси ё ки не шумо ҳамин ҳунармандора тамошо мекунед мақсад шерҳои тоҷикӣ сурудҳои тоҷикӣ гӯш мекунед ҳамин шумо як чиза мегуфтем ки наимҷони сайдалиро мешносед ё ки не мешносед на сароянда яке мешносед мақсад ба кадом суруд амро мешносед не ягон сурудша гӯш кардаги нестен амро ака хе гӯш кардаги не просто сурудош даётонесад агар яке ҳоз ҳамин наимҷони сайдали аямиҷа пешнон бигзара мақсад шумо амро ягон гап гуфтан метавонед ё ки ягон сурат мегиред хатиш ё ки не мегирем на мухлис ҳастем биё сурат мегирем